салом бинандаҳои азизи озодӣ, умедворам хубед ва рӯзи хубе хоҳед дошт. барномаи навиди бомдодиро бо хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон мекунам. имрӯз 11 март аст ва соат дар душанбе 11. нахуст муҳимтарин хабарҳои рӯз. даъвати ёвари президент аз зиёёни тоҷик бо номи худ нависед. мутахассисони рус барои баррасии вазъи эпидемиологӣ ба Тоҷикистон меоянд. суманаки 30 метрӣ дар маркази Душанбе қомат афрохт. абдуҷаббор раҳмонзода ёвари раиси ҷумҳури Тоҷикистон аз кори зиёёён норозигӣ кард, ки барои посух гуфтан ба мунтақидони ҳукумат дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол нестанд. ӯ дар як нишасте дар Душанбе гуфтааст: аз номи худ ҷавоб гӯем, то рақибонамон нагӯянд, ки ин ҳамаро фермаи ҷавоб омода кардааст. ин аз мавридҳои камшуморе аст, ки аз забони як мансабдори баландпояи тоҷик ибораи фермаи ҷавоб садо медиҳад. коршиносон мегӯянд, изҳороти ёвари президент як нав посух ба интиқодҳо дар бораи фабрикаи ҷавоб аст. ӯ дар ин бора дар як чорабиние бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик, ки ҳамасола 11 март таҷлил мешавад, изҳори назар кардааст. ҳамчунин имрӯз ба ин муносибат дар китобхонаи миллии Тоҷикистон ҳам як ҳамоишӣ шурӯъ шудааст, ки ҳамкорони мо онро пайгирӣ доранд. рӯзи матбуоти тоҷик дар ҳоле таҷлил мешавад, ки созмонҳои байналмилалӣ солҳои ахир Тоҷикистонро барои маҳдудияти озодии баёну матбуот танқид мекунанд. мақомот баъзе аз маҳдудиятҳоро барои ба гуфтаи худашон ҳифзи субот муҳим мешуморанд, вале мегӯянд вазъият ба он ҳадде нест, ки созмону кишварҳои ғарбӣ тасаввур доранд. мирзо катавозай, муовини аввали маҷлиси намояндагони Афғонистон, ки номаш дар Тоҷикистону Афғонистон ва дар робита ба мусодираи 90 кило тилло ва 15 миллион доллар дар сархати расонаҳо қарор гирифт, мақоми худро аз даст дод. манобеъ дар маҷлиси намояндагони Афғонистон рӯзи 10 март ба радиои Озодӣ гуфтанд, ӯ дар интихоботи дохилии парлумон мақоми муовинати аввалро аз даст дод. ҳамсуҳбати мо гуфт, Муҳаммад Мирзо Катавозай метавонист дар интихоботи дохилии парлумон номзадиашро дигарбора ба мансаби муовини аввали раиси маҷлис пешниҳод кунад, вале фошкориҳои охири расонаҳо зоҳиран ӯро аз ин кор водошт. мақомоти интизомии Тоҷикистон моҳи ноябри соли 2020 як гурӯҳи 7 нафариро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дастгир карданд, ки талош доштанд 90 кило тилло ва 15 миллион долларро ба Иморати Муттаҳидаи Араб интиқол диҳанд. мақомот дар моҳи феврали имсол тасдиқ карданд, ки ин миқдор тиллову доллар аз Афғонистон омадааст, вале дар бораи соҳиби асосии бор чизе нагуфтанд. ҳанӯз маълум нест, ки дар мулоқоти Душанбе роҷеъ ба қазияи боздошти 90 кило тилло ва 15 миллион доллар миёни ҳайати афғонӣ ва мақомоти тоҷик гуфтугӯе сурат гирифтааст ё не. гурӯҳе аз мутахассисони Роспотребнадзор рӯзҳои наздик барои таҳлили вазъи эпидемиологӣ ба Тоҷикистон меоянд. дар ин бора вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар додааст. ба гуфтаи вазорат, ин тасмим дар мулоқоти сафири Русия дар Тоҷикистон Игор Лякин Фролов зимни суҳбат бо вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода гирифта шудааст. тибқи иттилои дафтари матбуоти вазорат, зимни ҳамин вохӯрӣ сафири Русия иттилоъ додааст, ки бо назардошти натиҷаи ҳосилшудаи 17-умин ҷаласаи комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистон ва Русия оид ба ҳамкории иқтисодӣ, ки рӯзҳои 8 ва 9 феврали соли 2021 дар шаҳри Москав баргузор гардид, рӯзҳои наздик ҷиҳати таҳлили вазъи санитарию эпидемиологии Тоҷикистон мутахассисони хадамоти федералии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони Русия ба Тоҷикистон ташриф хоҳанд овард. ба иттилои манбаъ, дар ҷараёни сафари кории хеш ба Тоҷикистон дар назар аст, ки мутахассисони рус ҳамчунин бо ҳамтоҳои худ дар Тоҷикистон мулоқот кунанд ва аз озмоишгоҳҳои кишвар боздид намуда, ҳамзамон бо табибони тоҷик табодули таҷриба намоянд. дар маркази шаҳри Душанбе барои таҷлили иди Наврӯз суманаки баландтарин гузошта шудааст. дар майдони дӯстии шаҳри Душанбе дар паҳлӯи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ баландтарин табақаи сабзи суманак қомат афрохт ва баландии он 30 метрро ташкил дода, паҳноии табақи он 16 метрро дар бар мегирад. масъулини шаҳрдорӣ гуфтанд, ки қарор аст инчунин дар майдон дар паҳлӯи ин рамзи наврӯзӣ дастурхон бо дарозии
10 метр ва паҳнои 6 метр густурда хоҳад шуд ки он тибқи анъанаи асосӣ ва қадимаи ҷашни Наврӯз ҳафтин ва ҳафтшин ороста мешавад. соли дуюм аст ки бузургтарин табақи сабзаи суманак рамзи баҳору Наврӯз бо баландии 30 метр дар маркази пойтахти Тоҷикистон гузошта мешавад. ёдовар мешавем ки соли 2019 дар мувофиқа бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ тасдиқ шудааст. гуфтугӯи ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон оид ба таъин ва аломатгузории марзҳо 16 марти соли равон дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд баргузор хоҳад шуд. Ба огаҳии хадамоти матбуоти Вазорати умури хориҷии Қирғизистон раҳбари ин ниҳод Руслан Қазоғбоев бо ҳамтои худ Сироҷиддини Муҳриддин суҳбати телефониеро анҷом дода масоили марбут ба ҳамкориҳои ду кишварро баррасӣ кардааст. ҷонибҳо қайд карданд ки гуфтугӯи навбатии марзӣ ба таъмини амнияти субот мусоидат карда ҳамзамон имкон медиҳад то таъину аломатгузории минтақаҳои баҳсӣ воқеъ идома ёбад. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 976 километр марз доранд, вале ҳалношуда монданд. мақоми 504 километр сарҳад солҳо боз ба яке аз мушкили ҷиддӣ миёни ду ҳамсоя табдил шудааст. танҳо дар соли 2020 дар марзи ду кишвар 9 низоъ рух додааст. вакили парлумони ҷумҳурии Чех бар асари COVID-19 даргузашт ва ӯ аввалин узви маҷлиси ин кишвар шуд ки дар пайи авҷгирии навбатии коронавирус дар ин кишвари Аврупои марказӣ қурбони он шуд. вакили 71-сола аз ҳизби оппозитсиони демократҳои маданӣ рӯзи 9 март даргузашт ва хабарашро аъзои ҳизб 10 март нашр карданд. ӯ табиби касбӣ буд ва давоми 3.5 соли охир ба ҳайси узви парлумон ифои вазифа кардааст. дар як соли охир роҳ ёфтани коронавирус ба Чехия чандин сиёсатмадори маҳаллӣ ба ин вирус олуда шуданд. дар Либия ду ҷониби асосии ҷанги шаҳрвандӣ ҳайати ҳукумати навро тасдиқ карданд. парлумони он кишвар ҳукумати навро қабул кард. шаҳрҳои Триполи ва Бенгози давоми 7 сол пойтахти ду тарафи ҷанг буданд. гуфта мешавад ҳукумати нав то моҳи декабри соли ҷорӣ кишварро идора мекунад ва он замон интихоботи нав баргузор мешавад. ҷанги шаҳрвандӣ дар Либия баъди барҳам задани ҳукумати Муаммар Каззофӣ дар соли 2011 шурӯъ шуд. ташкили ҳукумати нав қисми аз нақшаҳои Созмони Милали Муттаҳид барои манъи ҷанг дар Либия аст. дар ҳукумати нав 33 вазир, 2 ноиби сарвазир ва сарвазир шомил хоҳанд шуд. рӯзҳои 13 ва 14 марти соли ҷорӣ бо сабаби воридшавии анбӯҳи ҳавои сарду намнок дар кишвар эҳтимолияти ба амал омадани боришоти бошиддат дар назар аст. оҷонсии ҳавошиносии Тоҷикистон хабар додааст ки дар бештари ноҳияҳои Доманакӯҳ ва Кӯҳӣ рӯзҳои 14 март борон ба барф мубаддал мегардад. рӯзи 14 март бо сабаби як бора пастшавии ҳарорати ҳаво дар бештари ноҳияҳои Доманакӯҳ эҳтимолияти зиён дидан ва қисман нобуд шудани зироатҳои хоҷагӣ, халқ, гулҳои ороишӣ ва дарахтони мевадиҳанда пешгӯӣ мешавад. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 11 март чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, шумо хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди Бомдодӣ шунидед. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. бо мо буданро фаромӯш накунед. То суҳбати дигар, худу нигаҳдоратон.